Ба ҳам хотир, акай Алиҷон, хоҳиш, ҳамин тарзи амия бифаҳмон, оддӣ карда, ки мардум бифаҳманд, ки чӣ хелай граница, соати чанд, аз гиҷо мераванд, чӣ хелай, кадомаш ба ҳуҷҷат, кадомаш беҳуҷҷат, ҳамин моментоша бифаҳмон, илтимос. Бале, бале, беҳтарин савол. Аввалое ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Бародаро, ҳар бегонӣ баъд аз кор, баъд аз соатҳои 8, иншолло, аз пеш метро Котельный кадоме ки ҳуҷҷат дора, меяд, якум мошина мешина, мерава. Кадоме ки беҳуҷҷатай, местоположение мепарте, айдари хонаш мегиранд, мераванд. Ҳуҷҷатдорош ба тамоми расходаш то суми билеташ 17 000 бурдан овардан. Беҳуҷҷатош мабудое ки дара ягони дагарам гаишнико ман кунанд, хай, мисол, 500 сум, 1000 сум расход дорад. Агар ҳолате накард, чӣ фоида хичаё? Бале. Хуб, баъд дар ҳамин граница кадом ҳолатҳоро шумо гарантӣ метиҳед ё ки мебарем, меёре? Барое ки бачаҳо мегӯянд, ки мо паспорта, мисол мегӯем, дар посольство тоза алиш кардем, чӣ хела печати фальшивый бисёрш дорад, мо алиш мекунем, баъди алиш кардан, яъне ба паспорт тоза моро гарантӣ дорад, ки мисол ҳам ширкати шумо реклама дорем, мебарем, меёрату? Бале, беҳтарин савол. Ин бобат дар бисёр саволо мешавад. Бародаро, ягон одамизота, мисол гап, бовар накун. Ҳар як одамизод фақат коғаз дар дасти худ, ҳамун паспорти худта бовар кун. Вақте ки паспорта алиш мекунӣ, ай посольство бояд шуморо подтверждение битаҳанд. Агар дар ҳолати подтверждение набоша, ҳамун паспорти кӯҳнагитона қатитон бигирем ё ҳадди ақал суратшам боша, ки дар таможня мепурсанд. Мо граница ҳамин сами бехавфтарай, граница Сагарчи мегӯянд, Оренбургский область, хай, қариб 1700 километрай. Ҳамунҷа мебарем, меёрем. Дар оҷа, мисол гап, документ дорӣ, надорӣ, дар таможня ягонтаи хеле гапҳо нест. Яъне ки иншоаллоҳ дар муддати чанд рӯз мерем, меои шумо? 2.5 рӯз мекашад. Не ки, бародаро, аз ҷои кордон 3 рӯза ҷавоб бигирен. Хайраи дурозай ку, мисол, водитель бечорая монда мешавад. Модераторо, ягон кас ҳаст? Модераторо, бачаҳо, ҳамин нисбати граница бисёр саволу ҷавоб мекардем. Ман ҳамин бачаро хоҳиш кардам, ҳамия дар эфир худам дуровардам, ки чӣ саволи шумо ҳозир метен нисбати граница Қазоқистону Москва, Россия дурусттараш, ман битим, шумо гӯш кунед ба гӯши худо. Ҳамин бародаро ҳашт мошин дора, чор мошин дора, намедонам, ҳамиё мебаранд, меоянд. Бачаҳое ки ҳамҷа тамошо дора, илтимос, ҳамин ман айдия сода, ҳамин мисоли гап, телефон аю дар рӯи телефон ду бор бизанед, то лайк шава, одам бисёртар шава, ки ҳамин мардака мо чӣ кор кунем, саволу ҷавоби шуморо бигирем. Баъд ака иҷаш чӣ хел шид, документи мо хел шид, хоҳиш мекунам. Не, ба он хотир, илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанед, бахилӣ накунед, ки шумое ки ҳуҷҷат доред, шумое ки паспорти шаҳрвандии Россия ҳасте, ну одамое ҳастанд, мутаассифона надоранд, ҳамиё чӣ кор кунанд, соҳиби як ҳуҷҷат шаванд? Хоҳиш мекунам, бачаҳо, бахил наше, ба худо бепулай лайк дар рӯи экран бизанед. Мақсади лайк ая ки мардум бисёртар ва суолу ҷавоб иншоаллоҳ гармтар мешавад. Модераторо, ягон кас боша, ҳо, буге. Ана, ака Алиҷон, саволи дуюм ҳамин ки мақсад мо фаҳмидем, ки ҳар нафаре ки агар паспорт печати фальшивый дора, панҷта, шашта, мисоли гапу. Як савол аввал ҳамеша тим, ки ака, вақте ки баъзеш намехоҳад, ки паспортша алиш куна, зурш меояд, посольствора 20 рӯз ё 16 рӯз ждать куна, он ҳолата ба ҳамон паспорти печати фальшивый дорош бихеза, граница пересекать куна, ҳамон ҳар як мақсад печатша чанд сум аннулировать мекунанд, тоза мекунанд? Ҳамеша ҷавоб буге. Беҳтарин савол. Ин бобат да мешава. Ҳамин оли баъзе ҳаста бародарое ки мегӯяд, ки дурӯғ гап мезанад. Аллоҳ шоҳида, чизе ки ай калаи худам гузашта, ман ҳамура мегӯм. Бародаро, дара пушен, ай сари худам гузаштаги ҳамира мегӯм. Одамеш ки ҳами як бор рӯӣ мекунӣ, чорта мешавад, ду бор рӯӣ кунӣ, ҳашта мешавад, дута бромад мешавад, дута даромад. Ҳам қазоқ 5 сум мегирад, ҳам Россия 5 сум мегирад. Ҳам қазоқ дорӣ, пой 10-та дорӣ. Яъне ки агар мисол мегӯем, панҷ тамом печати фальшивый дар вақти паспорта додам, роӣ кардам, омадиян, ҳамоеро мақсад 10 000 мегирад сари печат ё ки общий? Общий 5000 Россия мегирад, 5000 қазоқ мегирад. 10 000. Бале, ака, дар граница ки Сагарчи буд пешина, мисол гап, граница наи Маштакова буд, дуе мо медромадем, мебромадем, дар оҷа, мисол гап, донашта 500 суми, инакда 1000 рубли медодем, аннулировать мекардем. Ака, ҳозир мо, мисол гап, ҳеҷ касаги намешиносем, ай сабаби аксарияти вақт ман фақат билети мехарам, поезд қати мегзарам. Одаморо бисёртар савол метавонем, барои чӣ поезд қати худтон намедроен? Бародарҷоно, ҳозир граница Маштакова маҳкамай. Ай Тоҷикистон, ай Ӯзбекистон, мисол, ай Қазоқистон, ай Қирғизистон, ҳама через ами Сагарчи меоянд. Нейтралка, пробка ҳай. Ай ҳамин ҳисоб 2 рӯз, 3 рӯз, мисол гап, наместем дар ӯ ҷаво. Ай ҳамин суме ки додагиен шумо, ай ҳамин сума, мисол гап, зарани ҳамин раи сафар да биромад. Ҳоли чӣ хел ҳамин додаро ҳастанд, паспортошона сурат мегирам, билетошона зарани брон мекунам. Ҳамин хеле билетошона брон мекунам. Мешава ки ай Москва, ай Солилес мегам, билета мегирам, туда обратный мераванд, 3 соат, дери дери 6 соат мераванд, обратный мегарданд, меянд. Мешава ки мерем ай тарафи Россия, поезд нестай, ай тарафи Қазоқ ҳастай, мебарем, ай Қазоқ сувор мекунем, обратно меем, ай тарафи Россия местем, мисолга, получать мекунем. Хуб, боз як лаҳза, акай Убайдулло, салому алейкум. Ҳамҷа номра такрор карда бачаҳо бинависанд. Акай ки Алиҷон, номр чанда, аз ёташ бугом, хел нӯҳсад чанд? Акай Убайдулло, навис: +7 3 9, +7 3 9 800 41 21. 41 21. Акай Убайдулло, навис: +7 3 9 800 41 21. Ҳамия навис, бачаҳо, хоҳиш мекунам. Қариб 500 нафаре дар рӯи экран. Ду бор ам телефона нигаҳ дори, мана ҳамита ду бор бизан, то лайк бисёр шава, мардум бисёр шава ва чӣ кор куна, чӣ шаванд. Шерои нар, раҳмат, акай Байлоҷон. Ҳамиҷа саволу ҷавоби қизиқ шава ва бачаҳо ин баҳра бигиранд. Хуб, ака Алиҷон, суоли дига ҳамие ки кадом ҳолат бачаҳоро ай граница баргардонданд, то есть ай граница, мақсад, Тоҷикистон роҳиш кардан ё Қазоқистон роҳиш кардан, кадом ҳолатҳо буд? Бале, бисёри бародарон намегӯянд, ай сабабе ки одамо аксариятш ки намедонанд, запретшон мемонанд, мераванд ай тарафи Қазоқистон, баъд обратно гашта намемонандшон дуромаданӣ. Одамои шахсе ки аксарияти одамо, ма дар сари худам даштагӣ, ҳамеша мегум, айнами золотой коронара мегиранд, бепарво мешаванд. Бародаро, ма ҳамаро дар назар надорам. Уже зиёдаи 2 сол вообще погасить намекунанд. Вақте ки 2 сол ду погасить накардӣ, судебный пристав да подавать мекунанд. Судебный пристав, мисол, шуморо ай дуруни Москва биромаданӣ намемонад, то платить накунед. Хуб, суол ҳамия ки як кас нависта ки ман ай 2019 тамоман ай Россия биромадагӣ нестам. Хуб, на биромада мешава, бигзарам, биё, мақсад? Бале, мешава. Дар ҳолате ки запрет агар ягон чиз надошта бошед, 100% метавонед. Мақсад, ай Тоҷикистон омада боша. Лабай, лабай, гӯш дорам. Барои бехавф чӣ? Барои ки бехавф будани худаш, агар ҳамин бародар кадоме ки боша, ман, Аллоҳ шоҳидай, ман мехоҳам ки фақат як бародари ман хирсам рава ай пеши ман. Фақат, бародарҷон, кадоме ки бошӣ, агар бихоҳӣ ки, мисол гап, ай худат уверен бошӣ, лучше бира, бародарҷон, паспорта алиш кун, нав получать кун. Вақте ки нав получать мекунӣ, аҳамиятен серияш дига мешавад. Бехавф мезанӣ, мера, дар раҳам пулам расход намекунӣ, мера, ба сари баланд мегардӣ, меоӣ. Машаалло. Салом. Хуб, акай Бобоҷон, рӯзи 20-ум Волгоград такси аст? Номрои такси намедонам, бародарҷоно. Фақат ҳозир вобаста ба граница суол те, ман ҷавобото бигум. Хуб, бародаро, алейкум салом. Кадмет салом та даҳини гапзанӣ, бародар, ҷавоб нагуфтам, бахшиш. Алейкум салом. Ҳозир дар метрои Котельники, кадмет граница ҳозир гузаштанӣ, дар метрои Котельники акай Алиҷон дар мошин шиштаги ҳамроҳи бародаро. Ина рақамҳо дар рӯи экран, акай Убайдулло, ина омӯзиши Ютуб навиштаги: 9 3 9 841 21. Занг бизанед, бре, биёед. Нарх наво чанд сум, ака? Бародарҷон, ҳозир дар қати суми билеташ 17 000. Қати суми билет, ака, хурду хӯрок айхчу мешава? Бале. Хуб, нависта ки акай Бобоҷон, ман 230 000 қарздорам ай корона, просрочка 8 моҳ шид, то 2 сол нашавад, суда наметан. Хуб, иша нафаҳмидам ман. Метона рафта. Хуб, гражданство подавать кардам, масъалаи подавать кардани гражданство бачаҳо юристҳоро пурсем. Мутаассиф, фақат савол барои граница боша, хоҳиш, бародаро. Границаи Қазоқистон, Россия, границаи навози ҳар беге рафта истода. Бародар ҷа ситамшо нависта иста, пайваст ки, мутаассифона наметавонем. Барои ҳамин бародара хоҳиш кардем, бидурояд, то суҳбат кунем, мисли барои чи граница. Хуб, э мардум, ҳами Алиҷон дурӯғ мега, ман рафтам, 20 000 гирифт. Аллоҳ ҳидоят кунад, Суҳроб, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ҳамин номрои мара бугӯ, намедона, бародар, занг биза, бугӯ. Ина ҳозир занг бизан, бугӯ, 20 000 ма гирифтӣ. Муна телефон дар поён навистаге, бас кунед. Ман ай Билайн қарзӣ дорам. Ай Билайн қарзу рафта боша, метавона рафта? Бале, Билайн ё дахолат надорад. Хуб, акай Бобоҷон, илтимос, падари ман граждан ҳаст, ман рафтам, ду бор гардондан, ака, метавонам рафта? Ай гиҷо рафтӣ, бародарҷон? Ашҳалет навистаги, ашҳалет навистаги. Саволото хуб. Печати фальшивый дорум, метавонам? Печати фальшивый, ҳо, савол, ака, печати фальшивый дорад, чӣ кор кунам? Шумо саволро нахонед, ҳамина савол ман ҷавоб дим, ман хондаистам. Печати фальшивый дорум, мега, метавона рафта омада? Бале. Хуб, нависта ки чӣ хел меги, паспорта алиш кун, медонӣ, мешунонта ба и кор. Нигаҳ, бародар, масъалаи алиш кардани паспорта ия дар назар дорем. Вақте ки паспортҳои одам хеле сол шид, мақсад, 10 сола паспорт мегири, ай Тоҷикистон меои, уже 7 солаш гузашта, 8 солаш гузашта, 5 моҳш монда, 6 моҳ, як солаш монда, аммо печати фальшивый бисёр дорад ё даридагӣ. Дар ҳамин ҳолат меред дар посольство, паспорти нав мегиред. Дар ҳолати паспорти нав аз савол додам ки, акаҷон, вақте паспорти нав мегирӣ, дар граница чӣ мега? Акай Алиҷон гуфт ки дар граница чӣ гуфти, ака, худат бугӯ масъалаи паспорти нав я борга. Бахшиш, бачаҳо бисёр шуданд. Подтверждение ё ҳамун паспорти кӯҳнат аст, суратша мепурсам, бародаро. Хуб, нависта ки бобош, ман ай реестр нав буромадам, худам метавонам гузашта граница? Ответ ша бите. Бале, метавонам. Реестр ё дахолат надоранд. Аксарияти бародаро ҳамира савол метаҳанд ки мо дар реестрем, чӣ хелӣ кунем? Бародаро, ҳаматон не, аксарияташ айсари худам гузаштагия. Бародаро мераванд граница, мегарданд, ай граница меоянд, сели въезд тоза мешава, мера регистрация мин автоматӣ ҳуй мешава. А як хеле часто ҳуй намешава, ближайший ҳамо отдел да медра, у меня такие проблема мега. Фаҳмиди, давление ш мекунанд, ҳуй мешава. Бародар, вақте мечта савол дода ки ай 2012 ман депортатсия, мақсад, се бор ши миём. Салом алейкум, гардонда истодем, ту ай гиҷотра гардониста, ай Тоҷикистон, Россия боша, иша мо ҷавоб гуфта наметонем. Бачаҳо, акай Алиҷон, такрор мекунам, мақсадам граница Алиҷон, ин акай Алиҷон аст. Ҳамин шахс фақат шахсҳоеро ки ай Россия мебарад Қазоқистон, обратно меёрад, дар ҳамин саволҳо ҷавоб гуфта метонем, мутаассифона. Яъне ки чизе ки худаш ай практика кориш дар сари рул мешина, қатъи бачаҳо тӯли чанд сол ши ман мешиносам, меравам, меоя, ҳамёро мо ҷавоб гуфта метавонем. Ай Тоҷикистон чуа намегзаре, ин момент ҳоша намефаҳма. Шеринор иҷаи бурдай, Золотой Корона қарздор буда, ай Билайн қарздор буда, паспорти тоза бурдай, печати фальшивый бурда. Ҳамин момент ҳоро мо шуморо чӣ кор карда истодем, дӯстони азиз, ҷавоб гуфта, иншоалло. Масъалаи зангирӣ чӣ мешавад? Дафши қатем гап хабар безор мезанад. Граница меравам, пайваст кадмет граница мере. Бародари азиз, рақамҳо дар поини накай Убайдулло нависта: 3 9 841 21. Занг зани, ҳозир на дар чи Котельники одам гирифта истай. Мере, меоя, расход иш 17 000, то есть амо 17 000 мебарам, меёра ту ав хурду хӯрак, шашлик мехӯри, ширинӣ мехӯри, дар манту мехӯри ва кори худа тушка мехӯри, ширина. Хуб, ассалому алайкум. Чи, брат, месяца назад приехал с Таджикистана в Питер, через госуслуг подавал регистрация, не вышел на ресурс, упал. Совет дайте. Клянусь, Камол, этого я не знаю. Задавайте это вопрос ради Аллаха какой-нибудь юриста. Потому что наши вот сейчас мы отвечаем для тех, кто из Москвы или из России пересекает границу Москва, Казахстан, все. Хуб, шӯхӣ буд. Салом, фаришта, печать я бор. Хуб, Тоҷикистон автобус нест, намедонам, бародар. Ассалому алайкум, бобоҷон. Ҳаст, кадомида ки, мисол гап, Тоҷикистон рав мешаванд, марҳамат, дар метро Котельники через день автобус аста, 11 000-ай, бародарон. Хуб, ассалому алайкум. Реестр амин чёрный списка монд монда истай. Ина додари ман реестрда фуромад, аминда депорт шид, нагузашт ай Қазоқистон. Бародаро азиз, саволотуна пурра ва чётко хоҳиш мекунам, тие ки то шуморо ман чӣ кор кунам. Ака, арзон намешава граница рафтан? 16 999 рубл. Издеваться накунед, бачаҳо, муқум накунед, бачаҳо. Иҷа бачаҳо, хоҳарое ҳастанд ки ай суолу ҷавоб ҳамин бегае ҳаста. Бачаҳо, ягон кас граница Қазоқистона дар Котельники бародар. Ассалому алайкум, бобоҷон, мара дар граница визама маҳкам кардан, без срок. Ира чӣ хел фаҳмем, бародарҷон? Намедонам, шахсе бурдаед, амая савол дида, ин масъала хоҳиш мекунам. Брат мой, не доверяет, они обманывает. Брат мой, не доверяет. Я не знаю, это брата я доверяю, остальные не знаю. Салом алейкум, зинда боше. Хуб, бародар. Ака, корона қарздорум, просрочка 8 моҳ шид, ҳар рӯз занг мезананд, меган ссуда метимад. Корона тенҷи чанд сол пас метавонад ссуда бита? Ман ин масъалаҳоро намедонам. Мардум агирси бо битешу документ бурда меёрем. Бе документ чӣ хел мебарем, меёрем, бародар? Нафаҳмидам. Бе документ дар назар дора, бурда метавонед, оварда. Ин ҳами бародаро, кадому документ доред? Ина якта, дута, сета доред, додарҷон? Сета бе документ дорем, якта дар мошин документ дора, дуюм мошинда се пассажир дора, як пассажир дига дар кора, ки ҳозир рай сафар дар бурем, инҷо як пассажир кофта истоида метавонанд. Амма бода дара ягон, агар ягон гаишнико ман кунанд, 500 ҳазор сум айсои бедокументи расход мешавад. Хуб, инҷа саволи хуб дорад. Печати Туркия қатӣ меган мегардона ай Русия, роста ё дурӯғ? Савол. Аллоҳ шоҳиде, дар ин мобада ягон таволи набурдам и хеле мушкилиам шидагӣ неста. Алҳамдулилло, 4 сол боз. Хуб, ассалому алайкум. 4 сол боз Россия миём, документом 100%, паспорт меспор чи меспурдагӣ ман яке, ака, нафаҳмидам, бахшис. Ай золотой корона қарздор бошӣ, чӣ мешавад? Ҳамин шуморо, бародаро, хафа нашед, шояд хай мушкилӣ доште, гирифте, чӣ дар зада ҳамин қарз мегирӣ? Ҳамин мисол мегам, ака Алиҷон, агар қарз бигирам, бояд бар бигардон. Хай, гирифте, зиндагӣ мешавад. Дар ин ҳолатҳо 50 000, 30 000, 10 000, як кило сад мегиранд. Ҳамая ҳаракат кунед, бар бигардонед, худтона дар бало назанед, бародаро, ҳамаи процентш қимат мешавад. Як ҳолати дигарро бугум, ҳоҷӣ, мумкин бародаро, чӣ хел бигум, шӯхишон бираса. Бародарҷоно, шӯхӣ не, ин ҳолат дар бародари мо дашидак. Ҳамин золотой корона наспорда, муҳлати 3 сол гузашт. Ака, ман ҳамаро дар назар надорам, ҳаме ки шидагиша мегум. Бародар ай Қабудиён, ай хонашон айҷа судебный пристав подавать мекунад, судебный пристав мактуб мекунад, Тоҷикистон да подавать мекунад, Тоҷикистон участковая роӣ мекунад. 36 000 гирифтаги, ҳамхели майда майда наспорданаш. Тоҷикистон да рафтан, хай, через суд қади ҳисоб мекунад, меспоранд ку сума. Ҳамхели шидак суи чира супоридан. Ба ҳамин хотир, бародаро, ҳадди ақал ҳамин мисол гап, 6 моҳ, 7 моҳ гузашта гу, камтар камтар 10 000, 5000 ҳамхели биспоринаш, запрето намемонанд ё аресто намекунанд. Хуб, иҷа савол дода, ки ман аз золотой қарздорам, аммо дар шаҳри Қазоқистон қарор дорам, дар давлат, чӣ мегӯянд, давлат Қазоқистон, Москва омада метавонам? Ҳамун суми ҳамун худш ҳам давлати ҳам Қазоқистон бихо бигард. Хуб, саволи дигаам, бародарҷон, савол дода, ки ака, шумо иҷа 200 нафар, ай 200 нафара чӣ хел рой мене? Нигаҳ кунед, ина акай Алиҷон, уҷамра бародаро қатиш панҷ каса, се каса, намедонам, шиштагӣ граница ҳозир бояд бигзаранд. Яъне граница мебара ҳар нафаре, ки аз нуми бобоҷон 88 ё айнуми бобои Лангари, ҳар кас мақсад ба, яъне 200 нафар бояд айнуми ман шавад, 200 нафар акай айнуми Лангари. Иншоалло, аз ҳамин 200 нафар ду нафара чӣ кор мекунанд? Ҳаҷи умра рой мекунанд. Дар ҳолате ки хатаи бародар мерай, 17 000 та мегира, мақсад, граница мегзарем ё ҳуҷҷатота соз мекунӣ. Албатта, рақами телефон, гӯш кунед ба диққат, рақами телефонто менависанд, номтона. 200 нафар ки пур шид, мақсад, ҳамун 100 нафара мо коғазак мекунем ба тарзи қуръакашӣ. Ин ягон қимор нест. Аз бигем, фоидаи граница бурдан овардани акай Алиҷон, як нафар ҳамҷа номша ки гирифтем, агар номаш бурмад, хонаи худо мере, иншааллоҳ, меоӣ. Ҳамаи расходош, мақсад, аз ҳисоби акай Алиҷон мешавад. Плюс ман ба бобои Лангари дига, ба ятага айнун бобои Лангари, ака, вай бобош чи мемуна, намемуна, даи падарко. Иншаалло, бо аз барои 200 нафар ман 100 та Қуръон дига қуш мекунам, ки ҳар нафар, ҳар нафари шумо, иншоалло, ай ҳам 200 нафар бо як қуръони получать кунед. Но шояд оли бародарои хайрхоҳ шавад, шояд бо 200 қуръонш кунем. Оли ваъда наметӣ, 100 та ҳисоби худам дар болои ҳамин қуш мекунам, яъне ки шитоби ягон та шумо нозеҳ нашед. Любой шакашидем, акаҷон, биё қуръон та бигӣ, қуръон та бигӣ, қуръон та бигӣ, ё ки нумат ғалтид, бародар, хови ёнбошӣ, граница рафта омада, занг мезана: «Салом алейкум, Ҷамшед ё Хуршеди фалоние ҳо». Номат ғалтид, хонаи худо. Метавонӣ падарта рой кунӣ, модарта рой кунӣ, аката, амата, худат бирай ва вобаста дар ихтиёри хита шеринар. Як путёвка дар ҳаҷи умра иншаалло дори, шеринар. Ина рақамҳои ака Алиҷон дар рӯи экран, ака Убайдулло нависта истодаиш, омӯзиши Ютуб. Ина 3 9 841 21. Ҳозир қарор дорад дар метрои Котельники. Ҳар бегаи ҷа чӣ мена, як мошин, ду мошин роҳӣ кана, иншаалло. Брат, патент споридим, отказ биромад. Граница метавонам бирам, бигзарам, бидром обратно Москва? Савол ба шумо. Савол ҷавоб. Метавона. Ами бародаро бисёр ҳастанд, хеле патентошон мегӯяд, ки мо бирем, як сол дигар наметавонем када. Бародарҷоно, агар кадомитам хеле аҳвол мушкилӣ шидай, агар патент ай 6 моҳ гузашта боша, ту метавонӣ мерай, смело граница мегузарӣ, мегардӣ, меои, мерай, патенти нав да подавать мекунӣ. Агар то муҳлати 6 моҳра нашида боша, шумо мерем, фақат части ё гости када метавонед, патент када наметавонед. Хуб, суоли дига ҳаме, ки кадом граница мебарем, меёре, шумо дар чанд рӯз мебарем, меёре? Граница ҳозира дар ҳамин граница Сагарчӣ мебарем, Оренбургский область, 2,5 рӯз мекашад. Не ки, бародаро, шумо 3 рӯза ҷавоб гиред. Аксариятон, мисол гап, кор мекунед дар таи даст ягон бригадир, ягон фирмаҳай, баъд аз шуди 2 рӯзара мегиред, мен, мисол гап, гап мешунавем, ё аксарият чи ҳастае, ки ай кор сартон мекунанд. Ба ҳамин хотир, бародаро, 3 рӯза расчёт бигирем ва рӯи сафар да биброем. Хуб, дар граница барем. Хуб, саволи дуюм ҳамин, ки дар граница ба регистрация и амина чӣ хел бигзаранд? Хуб. Дар граница, ҳоҷӣ, дахолат надорад, фақат паспорт миграционный, тамом. Регистрация, пегистрация ё дахолат надоранд. Патент матент ё фақат дар роҳанд, тамом. 100 миллион пула гузаронда мешавад. Рости, масъалаи пул наги, мо ай пул қарздорем. Мӯи сара дар ҷо часпонди, дар оғузмед. Хуб, чиба пура нахонд, чи чиба пура нахондӣ? Гари дига гада гуфта, ӯ гуфта хешома роӣ мекунам. Э, бобоҷон, шорида ҳечи нафаҳмидам, бародар, бахшиш. Салом алейкум, ман заграна паспорта як сол шид, чи паспорт гирифтан, ма граница нагузаштам, чӣ мешавад? Рафта омада як кадме нависта, ки ман як сол шид, паспорт гирифтам, аммо граница гузашта нест, наомадагиам, чӣ хел мешавад? Оё, ака Алиҷон, бурда оварда иншоалло метавонӣ? Бале, метавонам. Ака, ассалому алейкум, ман як сол шид, патент надоштум. Ма сентябр мега, як сол шид, патент надоштум, рафта омада метавонам? Суол дига. Бале, метавона. Ай сабаби бедокументӣ ҳами дар роҳ да ма бодое, ки ҳами гаштигӯ ягонш да ман кан, ҳами расход 500 сум, 1000 сум расход мекунам, бародаро. Хуб, ассалому алейкум, ман хонаи худоро ҳаким, чӣ хел бирам? Да ҳами ака Алиҷон навис, иншоалло шуморо рақамҳои ҳаҷи умрара метия, баъд мана мепартоям, ман чикор мекунам, мегирам, мебарамад, иншоалло, хонаи худо. Ҳеч кадар ҳеч кас ҷавоб намета. Хуб, гирди пилчум чи ҳамира барвақттар нагуфтен, одамо ҳоли хованд. Хуб, ма иншаалло ҳаракат мекунам ба қадри имкон, ваъда наметим, просто баъзе маҳал дер мешавад. Оҳиста оҳиста ҳами бегаё қатъи акаи Алиҷон дар ҳами темаҳо суҳбат кунем, то мардум чикор кунанд. Бародаро, чӣ дурӯға ина, ака Алиҷон? Ҳамун сум бачаҳо иҷоза дорам нишон шо битин? Бале, ина, додаро. Ассалому алайкум, бачаҳо. Айҷои худат, ака? Айкуйбеш ёвом. Айкуйбеш. Чанд сум ака ваъда дод, баъд чанд сум барад? 17 000 да гуфтагия. Мо да сум важный нест, мо ҳами граница бирем, бием, мо ҳами сум дар мақсад метем. Алло, сафар. Салом, о, ақиб ки буд, се гап зеса буд, акам? Додарлои ҷон, чанд сум гуфтаг? Салом алайкум, ака бобоҷон, тинч, хуб? Чикеле? Саломат. Шуга. Акаҷон, ба Аллоҳ қасам мекунам, ман ҳани ранги нам бачаҳоро бедокументам. Ман гуфтам акаи кира Алиҷон, гуфтам, ки ман хай положение рисковать мекунам, мерам, чиз ша наша, бо акаи Алиҷон мега. Бале. Ия тақдир, ия ягон чи нест, ки буга, ки виноват ай бурмон чӣ кард, ит немҷата чиз наштаги боша, мера. Бале, роҳкиро чанд сум шидаге? Бале, роҳкиро 17 000 шида, 17 000 шида. Акай бобоҷон, то мурдан та зинда бошӣ, саломат бошӣ. Хуб, чӣ мошина, ака? Мошин Лексусай чи Тойотай, чӣ мошинай, ака? Ҳоҷӣ, ҳозирада дар Котельникида дута мошини чоркаса ҳай. Ай сабабе ки таки мошинои мо, бародаро, чӣ хеланд, ки дар видео да мебинем, бародаро, именно. Ҳамаи шумо ман як мошина мисол гап туғрӣ карда наметавонам, бачаҳои. Мешава ки шумо миен, например, Ланкрузер дар граница ё Маздашай дар иҷа ё Волксваген Каравелеш рафтагиай, мисол гап, мошинои майдош дар ина. Аз он ҷумла ҳозир дута мошини чоркаса дар Котельники, якта чор бародар шидагиай, якта дигаша се кас шидаги, як одам дига дар кое ки роҳи сафарда буброянд. Хуб, акай Бобоҷон, документҳо муҳлат шуда мешава, бирем бием. Хуб, иҷа савол дода ки акай Бобоҷон, документҳо муҳлат чӣ буд, чида мана бурда оварда ба хости худо метавона, наметавона? Бале, бародарҷон, метавонем. Фақат як чиза, бародаро, фуромӯш накунем, ки бисёри бародаро ҳастае ку мегӯянд ки ту моро бад гарантия бурда метавонӣ. Э, бародарҷоно, ман ранги шумо дар ҳамин Москва муҳоҷирам. Ҳамин ҳамамон медонем, ки ами имон дар документи имон ку ҳеҷ кас ҷавоб гуфта наметавонад, аммо мо сабабгорем. Ба хости Аллоҳи меҳрубон мо ҳамин дараи сафар да мебироем, худоро зуҳура мекунем, ки ҳам бародарои мо соқ саломат бирем, бигардем, бием, ба хирсандӣ биян. Ҳамин бародар я ё рафиқш раҳкишид, мегӯяд ки фалони акара занг бизан, мисол гап, беҳтарин инсон ё беҳтарин вайтило будан, мо рафтем, нағз омадем. Бале, дар ин савол худ як гап мегӯм. Мо ҳар сол, алҳамдулилла, тӯли 4-5 сол шуда, ҳаҷи умра қатъи акай Ҳасан бурда овардастем. Ширкати Замзам мегӯяд: ту мана гарантия метӣ, ки ман ус миём, медурам ай хонаи худо? Мегӯм: валлоҳи қасам, ман гарантия наметим, но дар давоми 4 сол ду нафари моро гардонад. Як нафараш, яъне судебный дошт, кадом маҳалли одам киштода ё ки дизида будам хеле, вая ҳамун граница маҳкамаш кардан, як рӯз Тоҷикистон шура кардем. Як тайгаш 67-та печати фальшивый дошт, 67-та. Яъне ҳамун ҳаҷ ҳурмат гирифта роиш кардан. Ну остальные ша як соати, 3 соати, 5 соат маҳкам кардан, гузаштанд. Ҳамчунин ҳамин бародарон гуфтааст, ки Аллоҳ худаш ба хости худо ай практикаи кори худаш, ака Алиҷон, гуфта истода, ки ҳамин ҳолатҳое ки золотой корона буд, яъне ки печати фальшивый буд, ҳолате ки чанд солши нарафта буд, ҳамин ҳолатҳо рафта омадан ягон ча нагардонанд. Аммо дар ҳолате ки запрет дорӣ, депортатсияи, албатта тира мегиранд, роҳӣ мекунанд. Ба як сигаам фаромӯш накарда боша, ҳаматам соз боша, Парвардигор агар ки ҳамиҷа ризқи тира тамом карда, мақсад дигар дар Москва айнуни бобои Путин муна мехӯрӣ. Ба ҳамон хотир те тамом мере Тоҷикистон, яъне ки насибу обу донат канда шид. Ин моментоҷа фаромӯш накунед, шеруина. Ба ҳамон хотир мана гарантӣ бити, гарантӣ нест. Ҳамин чизое ки аз практикаи худаш рафтан, иншоалло омадан, яъне ки ё ҳамун граница ҳозир шиносо доранд. Хай, ба сар ҳамаи чиза дар экран гуфта намешавад, ба тарзи худшо мегузаронанд, мегардонанд, меёранд. Ту аку ҳозир бо иҷа бигем, гарӯз монтаж кунед, перевод кунед, пугаи қавм кунанд. Ба ҳамон хотир ҳама чиза дар экран гуфта намешавад. Бо ба хости Аллоҳи меҳрубон ҳамин бародарои на дар рӯи экран дам диданшон, Худованд насиб карда, соқ саломат бираванд, бигардан, биёянд. Иншолло, обязательно видео мекунем, бо мегем. Иҷа биёр, ина додара нигоҳ кун, ҳоҷӣ, золотой корона. Қарздора ё? Не, 45 000 қарздора, просроченный шидагиай. Я бародар дар мобайнда занг дистай, просроченный шидагиай. Паспорт печати фальшивый дора мешава гузашта? Ҳозир гуфтем, ки вақте мери, ҳама чиза дар рӯи экран гуфта намешава, шерои нар. Яъне ки печати фальшивый дар оҷа туғрӣ мекунанд, мегардем ё мешава. Хулоса, бо дабало назанем. Ассалому алайкум, ака, аз Санкт Петербург мошин дорем? Не, аз Санкт Петербург надорем, шерои нар. Барои граница мегӯям. Граница пресаи ширкатҳои боварӣ нест, мега. Ҳастай, барои ҳуйкагем, ай Питерам. Ина, бародаро, 3 та 9 3 та 9 841 21 занг бизанем, мега ина дорем. 120 000 одам амнистия кадайша, ҳамин рост боша, ман намедонам, акам, чӣ? Не, ёра намедонем. Масъалаи золотой коронара такрор ки, як борга хоҳиш мекунам. Бародаро, инаҳа, аз он ҷумла инами додаре ки дар қафода шиштагия, чанд қаш, додарҷон, айтая? Ай ма 3 сол, 3 сола уже за чӣ гирифтагиай, кори нама гузаштам, рафтам, гузаштам, рафтам, ягон вақт. Чанд сум қарз дорӣ? 38 000 шудагиай. 38 000 қарздор шудагиай, 3 солай, мисол гап, рафта гашта омадистай. Кор нарафтам, какай, бобоҷон. Қазоқистон мебарем, мега, кадом границаш? Граница ҳозирда граница Сагарчи рафтесем, Оренбургский область, Солилис меган ҳамуҷо. Хуб, дӯстони азиз, ина масъалаи граница. Боз такрор мекунем: 3 9 841 21. Хуб, ин бародар шахсе буд, ки чи аст, граница мебарам, меоям, чор панҷта мошини Ландкрузои бадвоима дорам, хак таърифш накунам, дар боло бизанам, бо дорам. Плюс ин, дӯстони азиз, бо ду мошини дига майда доранд, яъне ки намедонам, Фольксваген будан ё ки Шкода будан, ҳамин хели. Ина рақамошу занг бизанед. Ҳозир да ҳар бегонӣ аз Котельники мебаранд, меоранд, иншалло, ҳар бегонӣ. Нависта, ай Челябинск дорен, бухон, успел накардаси, Ислам, бахшиш, ай Челябинск. Бародаро, бахшиш, ки дар номро занг мезанед, аммо мо ҳамсӯҳбат шидестем, наметонем бардошта. Баъде ҳамин эфир боша ё бинависонед, иншолло, обязательно ҳои мегем. Дар Ватсап нависед, дар Ватсап. Хуб, нависта, ки бобоҷон, як бародар дорам, 6 сол шид, документ надорад, граница рава мешава ё не? Аммо барои як бор гуфтам, ку ҳамҷа чанд қабл пеш, барои хирсам будам, бародар, якум учат алиш кун паспорта, бехавф мешава, мезани, мерай, дар раҳ пул мул расход намекунӣ. Абгӯй, ки мебарем, меорем, ба ҳамия мебарем, меорем, просто дар раҳ да гаишникҳо ман мекунанд, мисол гап, ин қадар сум расход мекунем, бародарҷон. Хуб, иҷа савол дода, ки ман шаҳрванди Россияам, аммо паспорти загранша надорам, мара гузаронда метавонанд ё не? Заграми тоҷикӣ дошта бошӣ, бале. Бобоҷон шер, ҳамин саволе тиба, ки дар тели дигар хел договор мекунанд, дар раҳ мебироянд бо, яъне ки мега, ки дар телефон, мисоли гап, 17 000 меган, вақте дар раҳ мебирои, нарх гапҳои ҳамин одамо дигар хел мешавад. Яъне ки шуморо дар назар дора, ҳамин гапҳо ҳақиқат доранд ё надоранд? Бале, ҳоҷӣ, буд, буд моменто. Бародаро, шумоам правильно буфаҳмед, буд ҳамин хели моменто, барои чи ки мо сагарчира намедонистем, рав руша. Мо уҷада, мисол гап, ранги новичок борӣ будем, мерафтем, Аллоҳ шоҳида, то 2500, 2000, то 3000-а билет мехаридем. А ҳози, мисол гап, раҳша ёд гирифтем, чанд бор рафтем, омадем, ку медонем, ки ай ки билета бихарем. Мисол гап, через посреднико кор намекунем, прямой кор мекунем. Ай ҳамин ҳисоб 18 000 мегирифтем раҳкиро, 1000 сум барои платный дорога мегуфтанд, 19 000 мешид. Инакда як хел бародаро ҳастем, ман ҳамаро пас намезанам, як хел вақте мешава, ки то 20 000-ам мешава. Не ки, бародаро, ай ҳамин имрӯз эҳтиборан, ма даҷи шумо дам голос кам гуфта будам, ай ҳамин рӯз эҳтиборан, бародаро, уже мо билета ёфтем, мисол гап, роҳҳои осон ша, раҳкиро қади суми платный дорогаш, бародаро, қади суми платный дорогаш, ай ҳамин имрӯз эҳтиборан, мисол гап, 17 000. Хуб, савол дода, ки билети чӣ мехарӣ, қа билет дорӣ? Бародаро, мо мерем, я бародар, я дар мобайн занг диса, бародарҷон, амра прямой занг да, бародарҷон, мо мерем, ба қариби границара 30 километр монданда, 30 километр монданда, бародарҷон, поезай як станса ҳай, фақат ай тарафи Россия, тарафи Қазоқистон мо билет мехарем. Ай тараф, мисол гап, ай сабаби чи? Ай сабаби дурун нейтралка, ай Тоҷикистон омаги, мисол гап, одамои граница гузаштаги, узбекҳоам гузаштаги, нейтралка пробка, мисол гап, як сутка, 2 сутка дар дуруни нейтралка намонем. Ай ҳамин сабаб, мисол гап, ай ҳамин суми додагии шумо мо билет мехарем. Мешава, ки айҷа туда обратно билетона мехарем, мешава, ки ай тараф Россия нест, например, пагашта ай тараф Қазоқ аста, мебарем, ай тарафи Қазоқ сувор мешавад, ки парамиян, мо меем, ай тарафи Россия месем, мисол гап, получать мекунем, пассажирона мегирем. Хуб, бачаҳо, шумо ҷа сахтгирӣ накунед. Пеш ҳамин границаи Қазоқистон 8-9 ҳазор буд. Ҳамин то ин ҳами, то хато накунам, то ҳами Крокуса ё баъди Крокус 8-9 ҳазор буд, аммо баъди ҳамин қимат шид, як якбора 20-25 ҳазор шид. Ҳамин бародар гуфта истода, ки мо дар границае ки мебурдем, новичок будем, мисол мегӯем, инҷа мегуфтем 15 000, аммо рафтем уҷа, раҳпли чӣ мегӯянд, платный дорога додем, имелисаша додем, ҳамун хел нарх наво бозӣ кард. Боз ҳамин рӯз пеш ай ҳамин эфир кардан ман голос кард, ки бародарора 17 ҳазорӣ бигӯ, ки уҷа мо роҳи билетхариша, яъне ки уҷаш мебаранд, 30 километр мондагӣ поезда билету мехаранд, дар поезд мере туда абран, айси мере мегзари, айси бо мегзари, дар дигариш мешине, меои, гуфтаи соиштероазор. Хуб, ба ҳамн хотир ин масъала ҳамин хела. Ака Али мега, Ларгус намехарем, бародар, чанд боши, гуфтаи сода. Не, саломат бош, бародарҷон, Ларгуса бахдок халқ хидмон намешава, бародарҷон. Мега 7 моҳ шид бе документам, гузашта рафта омада метонам? Бале, бародарҷон, метонӣ. Барои ҳамае ки мара, мисол гап, ҳоҷӣ, одамо аксариятш бовар намекардан. Мисол гап, ина чӣ хеле дар ҳамҷо якеш рафтагӣ неста. Мисол, 2018 ё 2020 рафтагӣ ки набоша, намедонам. Ба ҳамин хотир, Аллоҳ шоҳиде, ман ҳамин бобои лангарира ду маротиба бурдам. Худаш аз он ҷумла дуруни поезд омад. Худаш ай ҳамиса бурдам, аюса поезда сувор кардан, омадан. Мисол гап, худаш видео кардия, ки действительно ба поезд чӣ хел, мисол гап, ҷои азоб намекаша. Одам дар дуруни нейтралка мера, ай гушнагира, мисол, ай чихтестира, ай ждать а безор мешавад. Ай ҳамин ҳисоб, мисол гап, чӣ қатӣ медрорем. Бачаҳо, ҳоли дур наре, ки ҳози баъди як одами дигара пайваст мекунам, бачае ки ай Тоҷикистон бо меёра. Дур наре, бачаҳо, ҳоли зия гап хабар нав сар шид, граница барор нав ба хаб хӯрдан. Ҳо, хуб, бачаҳои шаҳри Санкт Петербург, мо дар чиам? Дар шаҳри Санкт Петербургм, шероинар. Иҷа мақсад ай мамин истифода барам, бародаро, блогера бераҳмош. Инаи ҳамин метрои Приморский, кафе кия, Пловхаус, ин ҳа, шероинар, ина биёед, дар ҳаминҷа ошои девона мекунад. Ин яташ нависа, ки пули додаи содаи ҳамара таъриф дорӣ. Не, дӯстони азиз, ҳамин чизе ки ҳаст, Аллоҳ шоҳид, ки ман ба ҳамин ака Алиҷон дар масъалаи эфир, валлоҳи қасам, маслиҳат накарда будам. Рост пайваст кардам, гуфтам, саволе мардуме ки ҳамаро ҷавоб гӯ. Плюс ин се бародар, чор бародар дар бар шидагиан, ки ягон ташхис тавориш нест. Яъне ки ба ҳон хотир гуфтаистам, бародаро, ки иншааллоҳ ҳаракат мекунем, ки як дастгирӣ ба муҳоҷиро, ба шерои нар бишавад. Хуб, савола мехонам, ака Алиҷон, шуморо покинут. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, брат. Гапи рост мегам, граница рафта омадан барои шофёр осон нест, Аллоҳ нигоҳ бидора. Бале, бародаро, ман минат ака, ака бода чи, ака, да паспортум фальшивый печать дорам, дар граница проблема намекунанд? Савол, ҳами саволо ҷавоб ти. Метавонӣ гузашта, бародарҷон. Ами граница ки мо рафтесем ҳозирада, шери Аллоҳ, беғарз ай раҳгирот 10 000 отдельный бигир. Мешава ки, мисол гап, 5000 мети, мегзарава, мерава. Мешава як хел вақт ки паданалати ами ҳам иса, мисол гап, 5 сум мегира, ҳам ушам, ҳам уш, мисол гап, 5 суми мегиранд. Ис 5 суми шахсое ки печать фальшивый дорая, бародаро, бо ҷанаге шумо 17 000 гуфте, ина моро 5000-и дига мо гирифте. Шахсое печать фальшивый доре, қатъи сум бигире ё ки бирай дар чи, дар посольство паспортотро нав куне. Паспорта нав каре, ай посольство подтверждение ё ки паспорти кӯҳната суратшо биги, ки мо ҳо дар ҳақиқатан дар посольство паспорт мо алиш кардем, барои кӯҳна ба дирида буд. Ягон хай чӣ мекунӣ, ҳама чиза дар экран гуфта намешавад. Хуб, бародарои азиз, акай Алиҷон буд бо шумо, ширкати Алиҷон. Ҳар бегони аз метрои Котельники иншоаллоҳ меравам. Ё манам, акай Алиҷон, ҳаракат мекунам, ҳар бега я эфирча кунем, ин бачаҳо ту чико кунем, я интервю хуб бигирем. Яке пага агар омадан ин бародаро, пешакӣ мана занг бизан, я эфир кунем. Ҳамин бародаро қатӣ рафтан бояд бипурсем, шу мардум то боваршу иншоаллоҳ комил шавад. Сиҳат мо ба хотири Худо гуфтем, и дурӯғам намегем. Иншоалло, иншоалло, қабул ай. Монда дар амони Худо, бародаро. Ягон гап паста буланд гуфта бошум, бахшиш. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, бародаро.